ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи хона ТЖ. Бардорҷоно, ҳамаи шуморо ба канали Хона ТЖ хушомадед мегӯм. имрӯз 3 сентябри соли 2024 рости гап навор кардам баъри шумо. навори имрӯзон беҳад навори хуб мегзарад, тамошо кунед. агар ки шумо ҳам дошта бошед мисли ҳамин инсонҳо ҳамин рақамҳои моҳай, метавонед ки ба WhatsApp ма муроҷиат кунед. хона боша, мошин боша, замин боша, фарқ надора. дар навори оянда мегирем, реклама гузориш мекунем. шер бачаҳо, дар наворҳои имрӯзамон ҳастай Opel Astra FI, Daewoo Nexi, Mercedes Benz C Class, BMW 5 Series, хулас бо нарх навои арзон, талаботашонда ҷавобгӯ. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Авто.тв. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, шербачаҳо, ба элони якмон мегзарем. акинак элони якмон Opel Astra F солаш 1993 ҳай. дар вахшай ин мошин айни ҳол абиё моторш 1.6 простой бензини холиай, коробкаш механика бардоро. нархш 32 000 сомонӣ. боз муомила дора. ҳамин акада занг бизанем, бигем ки ака аз номи Авто.тв занг зесам, баги мошина ягон нарх навои соска мақсад савдош кунем. 6 моҳ ҳуҷҷат дора, 6 моҳ танировка дора. монитор каага камера ҳаст, задни ход люк дора. бардор азиз, ҳолати мошин 100% харидори конкрети боша мега биёя. аз номи канали ман занг бизане, ҳатман ҳам якада аз номи канали Авто.тв шумо до иншоалло ягон сим дига арзон мекунам мета. состояниеш бақаги маладёжни машина мега барои хидм кардам. айни ҳол камтар як маблағ дар корай, аз ҳамин сабаб фурӯхтанӣ мега камон. дарунаш салонош тоза каги, коробка ходовой ҳамаш 100%, мотор заги нестай. хулас ҳуҷҷат дора бардоро, документош 100%. конкретни харидор бошӣ, занг бизан аз номи канали ма, рафта мошина дар бахш як бибин, баъд як муомилаи хуб ка бардор. баъд деям элонмон мегзарем. дӯстони азиз, мошинои арзон дар пешан, зиқ нашин. Opel Astra F солаш 1996 дар шаҳри Душанбе. бардоро ин рақаме ки дар боло дидесен ҳамин акада хона дар кора. айни ҳол
باقی در پناه خدا باشین تا نوارهای آینده.